Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай имшаб яъне шаби 14 ба 15 октябр дар Амрико турнири LFA 144 баргузор мегардад ва дар ин турнир варзигари тоҷик Муин Ғафуров барои камарбанд муҳориба мегзарона ва агар ки ғолиб шава, пас имконият пайдо мекунад ки бо ташкилоти UFC шартнома банда. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки кай, дар куҷо ва соати чанд шумо метавонед ки ин турнирро тамошо кунед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, як хабари беҳтарин барои шумо, махсусан барои шахсоне ки орзуи ба Амрико рафтан доранд. Чӣ гуна ки медонед, ҳозир пур кардани анкетаҳои грин-карта барои Амрико рафтан оғоз шудааст ва акнун шумо имконият доред ки ба Амрико сафар кунед. аммо барои пур кардани анкета шахсони мефаҳмидагӣ, яъне мутахассисон дар коранд ва мо ба шумо як бародари худро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ва таҷрибаи хеле калон дорад. Ин бародари мо анкетаҳои шуморо бо нархи дастрас пур мекунад. номерҳое ки дар рӯи экран мебинем ба Telegram, WhatsApp ва Instagram онҳо муроҷиат кунед ва агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, пас шуморо боз скидка интизор аст. Шитобен дӯстон, чунки вақти хеле кам мондааст. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, шаби 14 ба 15 октябр турнири LFA 144 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни варзигари тоҷик Муин Ғафуров бо рекорди 17-4 ва варзигари бразилӣ Диего Силва бо рекорди 15-7 хоҳад шуд. муҳорибаи 5 раунда мешавад ва агар ки Муин дар ин муҳориба ғолиб шуда камарбандро ба даст биёрад, пас метавонад ки бо ташкилоти UFC шартнома бандад, чунки одатан ҳамаи чемпионҳои вазни 61 кг LFA бо UFC шартнома бастаанд. шаби гузашта варзигарон маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд. Муин Ғафуров вазни чемпиониро кард, аммо рақиби ӯ вазни чемпиониро карда натавонист. аз ҳамин сабаб ин муҳориба танҳо барои Муин Ғафуров муҳорибаи унвонӣ аст. яъне дӯстон, агар ки Диего Силва дар ин муҳориба ғолиб шава, пас ӯ соҳиби камарбанд намешава, чунки вазни чемпиониро карда натавонист. ана барои Муин Ғафуров боша ягон чиз тағйир шудагӣ нест. ғолиб шава, пас чемпион мешава ва ин дӯстон боз як фарқияти онҳоро нишон медиҳад ки Муин феъли чемпионӣ дорад, а рақибаш не. турнир аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. аммо муҳорибаи Муин Ғафуров ва Диего Силва боша муҳорибаи асосии турнир мешавад. барои ҳамин охирон муҳорибаи турнир хоҳад шуд ва тақрибан соатҳои 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад, яъне саҳарии рӯзи 15 октябр. пахши мустақими ин турнирро телеканали UFC Pass нишон медиҳад. як моҳа пули UFC Pass 400 рубле меистад. барои ҳамин касоне ки сахт хоҳиши тамошо кардан доранд, метавонед дар UFC Pass тамошо кунед. ана шахсоне ки бепул тамошо кардан мехоҳанд, пас мо барои шумо ссилкаи бепули ин турнирро дар Telegram канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем ва шумо метавонед ки даромада пахши мустақимро бепул тамошо кунед. ссилкаи Telegram мо дар описани видео ва дар якум комментария закрепид шуда. ва боз дӯстон, дарҳол баъди турнир мо абзори ин муҳорибаро дар YouTube канали худ мебарорем, аммо муҳорибаи пурра бошад дар Telegram канали мо Паҳлавон теҷа мебарояд. барои ҳамин худи ҳозир даромада дар Telegram канали мо обуна шавен. Telegram канали мо аз ҳама калонтарин телеграми тоҷикӣ оид ба варзиш аст ки аз 26 000 обуначӣ зиёд дорад. барои ҳамин шумо низ обуна шавен ва ҳамаи турнирҳои беҳтаринро дар он ҷо тамошо кунед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.